موسیقی.tj تقدیم میکند. Айтим МJ дод зад беҳрангез. Беҳрангезаш фаҳмид ки дӯстш медод. Аммо нонта гирифтан наметонам, мумкин хиёл кунӣ дӯст надорам, на ки барои ӯе ки туда проблема нашам. Нига тапиши дила дили ма барод мезана, и ҷавоне ки мебини ай пуштика май мезана, базонуда қади раҳномта гирифта дод мезана, нара ай пешим илтимос нара гуфта дод мезана, бифамара эй амурохи дилба ёдаш мезана, май ба ҷои об гирифта ай пуштика бо мезана, як гап да забонаш фақат бибинен ҳоли мара, диден агар илтимос салом биген ҷони мара, ҷони ҷавонда ахи умри ҷавон шида хазон, ту ба қадр мирӯз не ба қадр мераси пасон, хазон шид умри ҷавон дида фақат сӯзи ишқ, қатраи меҳнат дида сӯзу оҳда сарнавишт, рафтанда мерам охи сар наметама ишқ, рафтан ай барид интихоб не теда шид хоҳиш орзуву ҳавас хоҳиш ай пушти сӯхтана, як лаҳза дурай бари ту баробари ҷон кандана, ай туда хандаи дурӣ мада азобай дурӣ, то кая дарди тира тоқат кунам маҷбурӣ, находа тақдири ма хай мерангези тақдирай, дурӣ да байни мо фақат меге ми насибай, як дақиқа бо як сол гузашай баймон, ма бе ту тоқат кардам аки ту бе ма мон, ма шума дидам ё ки шум дидам у вақта, ма қатида мешама ёдат бирор ту тахта, қалами шикастанук варақи пир нашида, мӯи сари сафеда и дили пир нашида, ту дод мезани баска ма дод мезанам бар, гарчи ба фарёдомон ба ҳам намераса садагар, баландаи овоз ки ба гӯши ҳама расид, не ки ай ту хабари баргаштанат аҳ нарасид, баъди рафтани ту ҳар рӯз рӯзи аввалай, барои ки ғами ту да дили ма пир намешава. Салом биген ҷони мара, баъди чанд моҳай номам ки чанд моҳи дига худам мерасонам саломам, хабар битен бар ҷони ма, ай мастиву пастим биген чӣ ба рафай ма, касе би тамоми ҳастим, касе қаҳрай ма ва ноз бар ма мекард барои хурданам, унест ки биган нахимоне хӯрм то мурдан ма масти пасти кӯча у келини хонае, айби мане айби тақдир ё ҳамаш баҳонае, бид ки гуфт ҷон тӯю мекунад, ман нагуфтам ақибгар нагуфтам ки бес ба манам ки хазон мекунӣ баҳор, ма номи ту зеби даҳани дига марчидам ахаб, ҷоник тура меҳрангез нагӯ ки мекуна алам, барнагаштани ӯ як дар бодар оғӯши дига мар чӣ хел тасаввур кунам ма, бидани ӯра ҳар шаб мара маст наген ма пиёнам, и мастилес мастии мара шаби браши ночи умедиден, қалами шикастанук варақи пир нашида, мӯи сари сафеда и дили пир нашида, ту дод мезани баска ма дод мезанам бар, гарчи ба фарёдомон ба ҳам намераса садагар, баландаи овоз ки ба гӯши ҳама расид, не ки ай ту хабари баргаштанат аҳ нарасид, баъди рафтани ту ҳар рӯз рӯзи аввалай, барои ки ғами ту да дили ма пир намешава. Қалами шикастанук варақи пир нашида, мӯи сари сафеда и дили пир нашида, ту дод мезани баска ма дод мезанам бар, гарчи ба фарёдомон ба ҳам намераса садагар, баландаи овоз ки ба гӯши ҳама расид, не ки ай ту хабари баргаштанат аҳ нарасид, баъди рафтани ту ҳар рӯз рӯзи аввалай, барои ки ғами ту да дили ма пир намешава. Қалами шикастанук варақи пир нашида, мӯи сари сафеда и дили пир нашида, ту дод мезани баска ма дод мезанам бар, гарчи ба фарёдомон ба ҳам намераса садагар, баландаи овоз ки ба гӯши ҳама расид, не ки ай ту хабари баргаштанат аҳ нарасид, Айтим Records present. ҳар рӯз рӯзи аввалай, барои ки ғами ту да дили ма пир намешава.